бо доир намудани чорабиниҳо бо методҳои оперативӣ милитсия чеҳраи Шаҳрванд Мамаҷонов Равшанҷон Мамаҷонович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро бепарда сохт, ки ҳамчун аъзои гурӯҳи трансмиллӣ бо маслиҳат ва роҳнамоӣ шаҳрвандони Ҷумҳурии Қирғизистон дар амалҳои тасарруфкорӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд даст дорад. Ном бурда санаи 27 декабри соли 2022 автомошинаи тамғаи Toyota Prado ба сокини шаҳри Истиқлол тааллуқ доштаро тасарруф намуда ба ҷумҳурии ҳамсоя интиқол медиҳад. Зарар 300 000 сомонӣ мебошад. Тибқи маълумотҳои дастрасӣ милитсия гашта, гумонбаршуда Мамаҷонов бо ҳаммаслакони хориҷияш қаблан бо роҳи қочоқ доду гирифти тиҷоратӣ доштааст ва шиносоии онҳо устувор гашта ба ҷинояткорӣ мепечад. از قرضا قرضدار شدم با نام عبدالصمد داده گرفتم و برد شرایطی دادنم نبود برای که شرایط وضعی شد یک باره ماشینی که شما تصرف کردید بر عوض چند مقدار مبلغ قرض شما حساب کرده گرفت؟ 20000 دلار به حساب کرده گرفت. یک تا همین کار که تمام گفت یک تا همین کار میکنیم ما که هم دیگه وای نمیکنیم دیگه هم قرض صاف میشد دیگه ما توی نمیرسیم گفت. тасарруфи нақлиёт оғози дуздии ин гурӯҳи муташаккил буда тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад пайдо кардани шахсони сарватманд бо мақсади ғорат кардани дороии онҳо идомаи ҳаракатҳои ҷиноятӣ аст. маҳз бо ҳамин мақсад ҷабридаи дигар сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Суҳроб Обидов, ки ба гумонбаршуда Мамаҷонов муносибати хешу таборӣ дорад, интихоб шудааст. гумонбаршуда баъди маълумоти молу мулкиро хабар додан аз ҷониби ҳаммаслаконаш дастури бо роҳи интихоби калид ворид шудан ба манзили истиқоматии охирон воқеъ дар яке аз баландошонаҳои хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷандро гирифта санаи 10 феврали соли 2023 бо муваффақият сипоришро иҷро ва аз манзили истиқоматии мазкур 200 000 доллар пули нақд, 256 грамм тилловорӣ бо арзиши 102 600 сомонӣ ва ҳуҷҷати техникии ҳуҷраро тасарруф кардааст. Ба гуфтанд ки якта делаи моҳоти тамом ما خودمون اسمش ومگات کدمی اگه کدمی گیریم اون که خونش اگه زپیس که مینویسیم میمونیم ما وای او بیدید میکنیم که ما کدمی تونیم گفته پلش گرفتنی بودن بعد نقشه کشتم نقشه هاشون با بینم اروجانی اوجه هاشون بود پیستولیتشون بود الکتروشوکشون بود اوجه تیاریشون بقوت بود سومی کلیتی میدویجانی نبار همه چیزشون بود خودشون آده همشه دیدم بینم سریوزنیم اوجه و ها کار میکردگی شدن من گفتم که بیتام التماس اکا یکم کسب ضرر نکنیم و خیش تباری من میشد گفتم بعد چی کار میکنی گفتم من خدا میدارم خونشان چی که باشد گروه میتیم دکومنت هم شد دکومنتش گروه میتیم دکومنت گفتی که گفتم کار گفتی که من خدا میکنم این تیخ میر نمیشد همش меҳнати ҳалол рӯзгори моро орому осуда ва дастурхони моро серу пур нигоҳ медорад, на ин ки дуздиву ғоратгарӣ ё дасти тама дароз кардан ба молу мулки каси дигар. айни ҳол тафтишоти пешакӣ барои тасарруфи нақлиёт, дуздӣ ва тасарруфи ҳуҷҷат дар асоси 3 моддаи кодекси ҷиноятӣ нисбати Равшан Мамаҷонов парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда барои муайян кардани аъзоёни дигари гурӯҳи трансмиллӣ дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд чорабиниҳои иловагии оператививу тафтишотӣ ҷараён дорад.